салом алайкум бинандаони муҳтарам. Ман Диловар Шоев, писари Бахтиёр Шоев ҳастам. Имрӯз модар назди мо омадиянд. Яке аз аъзоёни корхонаи мо ҳастанд, ки пеш бисёр аҳволи ин модар бад буд. ҳолати бемориашон вазминтар буд ва модар дар ин ҷо омада дар мо табобат гирифтанд ва имрӯз боз ина бо омада дар мо табобат гирифта истодаанд ва имрӯз мо хизмати худамонро бар ин модар карда истодаем. Салом алайкум модар. Шумо чиқадар модар? ҳазор бор шукрна худо алейкат ба салом Бахтиёрҷон. ма ами корхона акай Бахтиёр, ай писари акай Бахтиёр Диловарҷон баракат гирифтам. Мара дар 2019 Калиаска қатъи оварда будам. ами шифо ёфтам иншоалло ба амри худо. шифо ёфтам иншоалло ба амри худо. ина аъзо шидам дигар дар ами корхона келинора, ина фарзандора, навераҳора ҳама каса омада тавобат гирифта рафтаисем. акай Бахтиёра худо давлатша айда зиёда бигардона. ҳамн ягон чиза ки сфеди даст битам метам натам дигар пулам талаб надора. аз оз дигар пулам талаб надора. худо давлати шоирам янсарш кунаву хори дунё қиёматш накуна, айда буландш куна, ки мо иншоалло ба амри худо баракат гирифтем. ҳолате ки мара пеш якай Бахтиёр оварда буданд Калиаска қатъи. ҳама каса оилавӣ ба Калиаска оварданд. чӣ хел вазъиятам бад буд. худоро шукр, ина дигар ҳозир корӣ раҳгардун, ина тамоми ҷо маъракагӣ, ина бо келиноро овардисам, ина бо навераҳоро овардисам, ина бо пеши Диловарҷон доман табобат кардисам. худо баракат шумта ай корхонаи худо илоҳирам хорш накуна, ки мо баракат ёфтем. ма инами ҳозир омадагӣ инами идораи Диловарҷон да дар пеши Диловарҷон табобат гирифтаисам. ҳами модари худвори мара қабул кардааст. ина навераҳом қатъи инами дил нияти пок инами нигаҳ бин кайс аст. ҳами айдил худам чанде сфеди бирорум метам набирорум. инам табобат гирифтаву рафтаисам. хай сад бор шукри худо. вазъияти худам сол шудааст. ай гулакомам шумода раҳмати бисёр файзу баракат дар идорату худо хорту накуна. ҳазор раҳмат.